ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз ва меҳмонони канали мо тамошо кунед. Ана инамуд куртаҳои ҷинса, мо халатҳои ҷинса аниқтараш пешниҳоди шумо мекунем. Нархаш 1100 рублай. Размерҳои калонам ҳаст, размер доранд. шумо метавонед ба анами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед занг зада, мисол дар имо WhatsApp нависед ё занг занед дар анамин имо WhatsApp ба шумо ҷавоб метиҳанд. Ино ҳамаш дар Русия қарор доранд, дар Москва ва фурӯшандаш тоҷикай. Пурра шумо да бо мефаҳмонам, бо аз наздик нишон метиҳам чизора. Марҳамат бинед ва баъдан интихоб карда дархост кунед. Як чизи дигар дӯстони азиз гуфтан мехоҳам ки вақтҳои охир бисёриҳо ба анами рақаме ки ман мондагиям занг мезананд ва дар ҳолате ки мисол ман худам агар ҷавоб надодам, овози маро нафаҳмиданд, чӣ намекунанд? Дархост намекунанд ва гумон мекунанд ки каси дигар мондагия, ин рақамҳоро каси дигар мебардора. дӯстони азиз, ами қадар гуфтан мехоҳам ки ин рақамҳои анамин дӯсти мо ҳаст, анамин соҳиби анамин боро аст ки мо бо ин кас ҳамкорӣ мекунем. шумо бемалол анами рақамҳое ки ман мондагим, анами рақамҳода занг зада дархост кунед. ҳар он куртае ки мехоҳед дархост кунед. пурратар бу ба шумо мефаҳмона, гап мезана ва баъдан равон мекуна. дар дохили Русия доставка дар ҳама ҷо ҳаст. Мисол дар тамоми шаҳрҳои Русия ҳастай айни ҳол ва ин боро дар Москва қарор доранд. Чӣ хеле ки гуфтам, шумо касое ки дар Москва дар анамин шумо бо занг зада пурратар адресашона фаҳмед, агар наздиктар бошед шумо метавонед ки худи ҳамон рӯз омада аз хонаи ҳамин шахс ҳамин чизора харидорӣ кунед. барои аввай дӯстони азиз бори дигар такрор мекунам ки бо дили пур шумо ҳамин чизора интихоб кунед, зеро ки рақамҳо мо бо ин кас ҳамкорӣ дорем ва ягон дудилагӣ накунед шахсоне ки дархост кардан мехоҳанд. ана куртаро бинед, мисол чӣ куртаи хушрӯ 1300 рубл. куртаҳошон ҳамаш истеҳсоли худи Русия, Бишкек ва Турсияянд. кадомеш ки ба шумо маъқулай, писандай, бо дарбораш гап мезананд ба шумо. вақте ки тавассути анами имо WhatsApp шумо занг мезанед, пурратар бо дарбораи анамин куртаҳо шумода мефаҳмонанд. ина марҳамат видеои моро тамошо кунед. иҷада нархошона ман навистам ин дафъаш то ин ки шумода фаҳмотар шава. ана ин ду-се куртае ки ози нарх надора, нархҳои ё аниқ нест. шумо метавонед ки ба анамин рақамҳо занг зада бо аз анамин худи савдогар пурсед размерҳои ҳамира ва нархша. ин трикотажай материалш бисёр ваяй гули хушрӯ, материали хушрӯ, фасоншам нағз, размерош ҳаст. занг зада нархша аниқ кунед. набинед чӣ хушрӯ тёмно-синяй киса дора. як чиз дигар дӯстони азиз гуфтан мехоҳам ки вай мекунам дар як-ду вақти охир ман ози анамон дархостои шуморо карда натавониста истодам, зеро ки камака кор дорам ва худо хоҳа ки дар анамин муддати кӯтоҳ ҳамаи дархостое ки мисол аз Султони Кабир буд, аз Кӯҳнабозор буд, ҳамаи анамон дархостои шумо албатта ки ман ба навор мегирам, баъд пешниҳодтон мекунам. анаишам вайш нестай, и паплинай чизаш нархш нестай аниқ. барои аввай ман нанавистам. шумо метавонед ки занг зада пурратар бо аниқ кунед аз худи анамин фурӯшанда. бисёр ами тигр хушрӯвай ман нағз мебинам худам шахсан. бо вайшай бинед миёнашу остинош гипюрай. остинаш колокольчик духтагиай, поёнаш анам хел раскрушённый меган, чӣ меган, анам хеле яъне курташам бисёр хушрӯвай, фасонаш нағзай. бинед 2500 рубл будай нархаш. бисёри анаминое ки 2500 рублай камака қиматаранд. ино матоошон туркиян.
матоҳошон Туркияно дар Русия духта мешаванд. Дар анамин цехҳои Русия ҳамино тайёр карда мешаванд. набинед қафош бо чӣ хушрӯ буда ина. ира видеои пешнада ма нишон дода будам. видеои пешнада ма нишон дода будам, бо шумо бинед. бо пратар гуфтам и қафошай дӯстони азиз тамошо кунед. анаям 2,5 рубл ҳамроҳи румолшай ранги сабз дора. аз анами румолдоро инора намазник меган, яъне барои намоз хондан, вале инора дар берунам пӯшида метавонед. бинед чӣ хел фасонаи хушрӯ кардагиам. материалаш паплинай. чӣ хеле ки гуфтам кадомеш ки камака қиматтарам ва ё матоҳошон аз Туркия истеҳсоли Туркия нестан. мисол киртара дар Туркия духтагӣ нестану матоҳошон аз Туркия ва дар анамин цехҳои Русия чӣ хеле ки гуфтам тайёр карда мешавад. баъд як чиз дига дӯстони азиз, анаиша бинед 1300 рубл. ин материалаш ғавстаракай, трикотажи ғавстаракай. ин дафъа анамин дар бори нав кӯшиш кардам ки вобаста ба мавсим, зеро ки дар Русия уже аллакай камакак хунукӣ шидагиай. камакак анамин куртаҳои ғавстарак овардагӣ ҳастанд. на танҳо паплин, балки трикотажу резинкаву дигараш. ина инамучам хушрӯвай беҳад анамин вайш хушрӯ моделиш мада маъқул шид 1200 рубл. и такрорана инай охиронги анамин видеое ки ҳозир ман нишон дода истодам, якчанд киртае ки ина охиронда ман нишон дода истодам, ино и киртое буданд ки ман видеоша пешкаши шумо карда будам, вале ҳоло якта дутаи киртоошон мондагиай. бори дигар ба ӯ меҳмононе ки бори аввал тамошо карда истодам барои ҳаваё ман пешниҳод мекунаму нархошонам бори дигар ёдовар мешавам. шояд ки ба касе писанд меояд ё ҳамашон размер надоранд, баъзеҳош якта дутаи мондагиай. ба ҳар ҳол бо ман гуфтам як бори дигар нишон тиҳам. шояд ки байни шумода шахсе пайдо мешавад ки бисёр мехост чунин намуд анамин киртара. барои аввай ман кӯшиш кардам ки бори дигар ира бо шумода пешниҳод кунам. хулоса ҳамахе тамошобинони азиз, ина 1300 рублаша бинед. ин материалаш софтай. анаишам рости гап ма сообщество када будум и киртара вайша нархаша фаромӯш кардам. бахшиш шумо метавонед ки бо ба анами рақаму занг зада нархи аниқша пурсон шавед. ям киртаи нағзай фасоншам хушрӯвай. касое ки мехоҳанд материалаш софтай, размерош ҳаст. касое ки мехоҳанд баъдан бо пратар аз худи анамин духтарак, аз худи анамин савдогар нархша аниқ кунанд. гарошак ана ин намудастай паплинаи бисёр подписчикони мо, бисёр духтарои мо аз анамин дархост кардан, гирифтан ва ира бори чандум аст ки меёрем. ва барои боз ёдоварӣ кардан ма ҳозир видеоша карда нишон додистам 1,5 рубляям. баъд як чизи дигар ки анамин либосое ки гирифтан духтарако, аллакай чанд духтарако харидорӣ карда будам ва баъдан онҳо ба мо занг зада гуфтанд ки ино намедроянд ҳангоми шуштан, ба ваё бисёр писанд омадай, миннатдоригии худро баён кардан шахсое ки гирифтанд. чӣ хеле ки медонед дар Русия, дар шаҳрҳое ки дар Москва наздиктаранд, дар он ҷо аз 2 рӯз то 4 рӯзда намин доставкаи шумо мераса. ҳамаи куртое ки озӣ мо нишон дода истодаем ино дар даст ҳаст, яъне ки рафта аз бозор харида баъдан ба шумо равон намекунанд. ҳамин чизо аллакай дар дасти анамин фурӯшандаи мо ҳаст. ҳамин ки шумо мисол занг задед, бо метавонед ки тавассути видеовизов
пиратар ҳам чизора бинед ва баъдан дархост кунед. Ям паплинай 1200 рубл нархаш ва ёш остинош резинкаяй. Набинед? Баъд аз ана ин кирта ҳаст. Бисёр киртаи вай хушрук шуд ба 1000 паплинай 1000 рублай нархаш. Вале паплиношон сифатошон нағзай. Пеша бинед, пешаш замокай. Хубии янамин интернет магазини мо, хубии янамин мисол борои мо аз нигоҳи ма дар чи дӯстони азиз ки ҳар як бора анами савдогари мо мерава худаш мисол аз бозор мисол бо нархҳои оптон ё ки баъзеёша аз анами фирмао заказ мекуна дида ҳамун мисол материалша аввал мебина духча мебина ва баъдан барои фурӯш меора чунки бо дили пур чӣ хеле ки мегӯянд медона ки моли нағзай баъдан меора яъне ки куркурона савдо намекуна. ана марҳамат ана инам дора бинед ино намазникан материалошон софтай инора ма видео карда будам рангошон бисёр ҳам ҳархела ҳаст бо кадом ранге ки шумода маъқулай метавонед ки занг зада пурсон шавед шумода нишон метиҳанд. ино 2500 рублиянд чӣ хеле гуфтум материалои ино ваяй матоями аз Туркия ҳастай. ҳамроҳи румолшай ина бинед иш бо дигар рангай румолоира шумо метавонед сатр бар ин бандед бисёрам ба бонувони мо зебанда хоҳанд буд. набинед остиноштао баъд гирдоям румолда бо як гипюри нозуки хеле зебора ҳамроҳ кардагиам. хулоса ки як фасони хеле зебо дорад. ина марҳамат ҳаминора бо дигар намудошам ҳаст мисол миёнаш ҳамхе приталин нест мисол резинка нест